дар нимаи соли ҷорӣ садамаҳои нақлиётӣ бисёр рух дод. Чандин кас ҳам маҷбур шуд ҷон аз даст дод. ба фикри шумо гуноҳгор бештар ки ҳастанд? Мақомот, пиёдагардҳо ё ин ки худи ронандаҳо? вазорати нақлиёт. Чунки роҳҳо якумаш ки ба ҷавобгӯи талаботи ин қадар мошина надоранд. Якум. Ба дуюм ки ронандаҳо ҳам ҳозир сифати ронандагишон қадар хуб нест. хондагӣ ҳаста неста хай права дорад надорад вай гирифтаи мошина ҳай қадар рафта истодааст. мақомот ҳамаи корҳо иҷро мекунад. кӯшиш мекунад ки роҳҳо кушода бошанд, роҳҳо аз нав сохта шаванд. аммо пиёдагардон нигоҳ намекунанд ки мошин мегузарад, ронандаҳо нигоҳ намекунанд ки пиёдагард мегузарад. ҳамин қадри инаш ҳам хато меяд ваяш ҳам хато меяд. баъд садамаҳо зиёдтар мешаванд. садамаҳое ки аз тарафи ронандагон мешавад, бисёрш одамои ёш ҳастанд, бисёрш харидагӣ ҳастанд правара. хайр ронанда ба фикри ма барое ки бисёрш ами чира роҳ да хушрӯ ҳай намекуна мошина. қасдан вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ аз тарафи бисёртар ронандагон. ая ҷиҳат ҳисоб кунӣ светофор сирха одамо светофора нигоҳ накарда гузаштан мегиранд. ҳисоби аваям меша. ронандаҳо албатта барое ки якумш дистансия надоранд, дистансия намегиранд. дуюмш дамо ронандаҳо вода фарқ надорад. светофори сирхам мегузаранд, против движениро меранд, ана двойной сплошной полосарам то метаҳанд. ҳама идамо ронандаҳо хидмо гунаҳгорем. бисёртар ба фикри ма вай пиёдагардон барое ки бисёр светофора нигоҳ намекуна, бисёрш ба таги замин намегузаранд. ба фикри ма амиай сабабш амиай. ҷои муайян дорад ки ами роҳгардо бисёр раҳкатӣ медаванд, например на Садбарг да хали ҷо и кама. но и баҳона намешавад. мо хидмон бояд дистансия дошта бошем ронандаҳо. дар аксарияти ҳолат ба фикрам ронандаҳои таксиҳои электромобили худамон дар шаҳр ки бениҳоят безеб меронанд ронандаҳошон, ба фикрам онҳо гунаҳкор ҳастанд. пиёдагарду ака вообще аҳамият намедиҳад. пиёдагарду ронандаҳо ягон вай нест. пиёдагард вообще пешоход нест, гузашта рафтааст. фарқш нест. шофёрои моро ҳозир 70% шапирс правилаи дорожни движениро намедонанд чия. хондагӣ ҳаста, но фаромӯш кардагиан бояд барои мо перездача боша. ягон хатияби 5-6 сол да як бор штоби ҳамуро фаромӯш накунӣ, бо хубтар мешавад агар ҳамин хел шавад.